Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Шанхай Давлати Чин. Сиёуш, шумо аз ҷумлаи меҳмонони барномаи мо ҳастед, ки бисёр ҷавонед, нав 18 сола шудед. Бале. Дар ин бора, дар бораи 18 соли шумо небуд, дар бораи 1 соли шумо суҳбат мекунем. Дар бораи ки шумо чӣ гуна ба Шанхай рафтед, чӣ гуна донишҷӯ шудед ва ба фикрам чӣ гуна ба тиҷорат машғул шудед. Саволи аввалин ҳамин, ки чӣ хел шуд, ки шумо тасмим гирифтед бояд дар Шанхай таҳсил кунед? Акнун вақте ки хурд будам, ҳамин дар тарафи мо хитоё бисёр кор мекардам, бисёр хитоё будам. Вақте ки ман забони амно мефаҳмидам, гапзани амно мефаҳмидам, як сиёте буд, ки хеле ҳам шавқовар буда. Баъд ҳамин восита, ки ман хондани забони хитоиро сар кардам. Ва тӯли як сол, тӯли ним сол мешавад, ки дар Шанхай таҳсил мекунам. яъне ки баъд аз хатми синфи 11 рост ба анҷо дохил шудам. Ҳамин ҷараёни дохилшавӣ чӣ гуна буд? Яъне чӣ мушкилиҳо дошт ва умуман кадом роҳҳоро шумо истифода бурдед, ки ҳозир дар он ҷоед? Ман рости дониши худам дохил шудагӣ, пеш аз хитои омдан забони хитоӣ хонда будам ва ростаи ҳамин дониши худам дохил шудам. ҳозир стипендияам дорам, хондан хобгоҳ ҳамаш бепул. боз болои стипендия мекард. Ассалому алайкум бародарон ва хонани азиз. Дар видеои имрӯза ман хостам ба шумо кадом навъҳо дар Хитой кор меовад ва дар Хитой чӣ корҳо карда мешавад каме ҳам бошад маълумот диҳам. аз ҳама ҳунаре ки дар Хитой ин сердар омадааст, муаллими забони англисӣ ва боз ҳамчун муаллими варзиш шумо метавонед дар инҷо кор кунед ва ҳар ҳунарҳои сартарошӣ, ҳамин забондонӣ ва қобилият нафароне ки қобилияти забондонӣ доранд метавонанд, ки ҳамин корхонаҳое ҳаст, ки мо метавонанд дар Хитой омода кор кунанд. Барномае ки шумо рафтед чӣ ном дорад? CSC мегӯям, Chinese Government Scholarship мегӯям. Ба ҳамин восита ман гранти Хитойро ба даст овардам. Ин грант чанд сола аст? 4 сола бакалавриат. Стипендия чанд аст? Чанд юан аст? Стипендия 2500 юан. Ин ба пули худамон наздики 4000 сом. Ба пули худамон 4000, бале. Масъалаи хобгоҳ бепул? Бепул ҳам аст, хондан ҳам бепул. барои ҳамин грантро ба даст овардан шумо чӣ кор кардед? Яъне чӣ хел ба даст омад? аввал барои ин грантро ба даст овардан бояд забони хитоиро аз худ кардам рафтем. яъне ки уровени гирифтан дар кор барои забони хитоӣ. Кадом зин аст? Забони хитоӣ 6 дараҷа дорад. фаҳмида бошед, агар 6 дараҷа дорад. агар дараҷаи 4-умаша шумо гузаред, яъне ки сертификати дараҷаи 4-ума гиред, агар шумо метавонед ки ба донишгоҳи Хитой дохил шавед. яъне як талаботи гирифтани грант ин сертификати 4-ум дараҷаи забони хитоиро донистан. боз чӣ талаботе дорад? бале, талаботи забони хитоиро гап зад. боз чӣ? талабот дорад тамом. дигар надорад? баъде ки инҷа омадед, баъд бояд хондан дар кор. дигар фанҳоро хондан дар кор. Electronics measurement and control, also related to automation needs, totally all related to the engineering area. So we have four departments. The first one is the mechanic automation engineering. Other one.这就是一个动态模拟的一个全车间的一个漫游。шумо монанди дигар донишҷӯе ки аз ин ҷо мераванд 1 сол забони хитоӣ омӯхта истодаед, ки
аллакай шумо Дар бакалавриат ман сар кардед? вақт ман панҷум урвино достам, дараҷаи панҷума достам. Барои ҳамин да ман вай надодам, языкавой курс надодам. Рост бакалавр пардохтам. ҳозир дарсҳо бо забони англисӣ ё ин ки хитоӣ? Хитоӣ аз ман ҳамаш хитоӣ. аз шумо ҳамаш хитоӣ? Бале. дар ин соли аввал шумо фанҳои мактабӣ хонда истодед, ҳамин умумӣ ё ин ки аллакай ихтисос нагузаштед? Ҳозир бисёр фанҳои забон хонда истодам ва мактаби кам фанҳои мактабиам мехонам. Аз соли оянда боз мушкилтар шуда рафтан мегирад. яъне ҳоло ба дарсҳои ихтисосӣ наомадед? камтар наздик шудем. Акнун аз ҳамин семестр фанҳои ихтисосӣ мехонам. дар умум таҳсил чӣ хел аст дар Шанхай? таҳсил хеле хуб аст. душвор нест? Не, он қадар душвор нест. Ман қай забонро медонам, барои ман он қадар душворӣ надорад. Як нафарҳое меоянд ки он қадар забонро хуб намедонанд, азо мекишанд сараш, валеки ҳамаш оҳиста оҳиста. дар умум чӣ мушкилиҳо доред ҳозир шумо дар Шанхай? ҳозир ягон мушкилӣ надорам. ҳамаш даҷош? бале. дарсҳое ҳастанд ки дар онҳо мушкил пайдо карда бошед? бале. он кадом фанҳоанд? ҳастанд фанҳои ҳамин алгебра. гуманитарҳо фақат дар алгебра азоб мекашанд? бале. аз Тоҷикистон дар донишгоҳи шумо, дар курси шумо ҳаст нафарое ки монанди шумо ҳамин гуна грант дошта бошад? дар ҳамин гирем дар худи Чин бисёр дӯстоим ҳастанд ки таҳсил мекунанд. дар донишгоҳи ман ҳозир як нафар ҳастанд, дар чорум курс мекунанд. дар хобгоҳ ҳамроҳи кӣ меистед? дар хобгоҳ ду нафар бародарон ки аз дигар давлат. аз кадом давлат? якташ аз Сенегал, якташ аз Эл Салвадор. масъалаи хӯрокатон чӣ хел аст? яъне мепазед ё ки мехаред? аз сабаби он ки дарсҳои камтарак бисёртар аст, баъзан вақт мепазам, баъзан вақт мехарам. вақте ки нав омода будам, масъалаи хӯрокро камтар азият кашидам ва оҳиста оҳиста одат кардам. агар пазед чӣ мепазед? хӯрокҳои тоҷикӣ. масалан? ман он қадар қай хӯрок пухта наметавонам. як модарам гуфтаги мош пухта метавонам, шӯрбо пухта метавонам. беҳтарин аст. он ҳамхонаҳо мехӯранд аз хӯрокҳои тоҷикӣ? баъзан вақт мехӯрам. бале. масъалаи забономӯзитон бигӯед. яъне шумо 5 дараҷаи забони чиниро бидонед. яъне чанд сол шумо хондед? ман 10 сол 1.5 сол хондам. ман дараҷаи 5-маша гирифтам. 1.5 сол аз сифр? ним сол нахонда будам. бале. дар умум 2 сол гӯем? ва ним сол. бале, дар он 2 сол хондам. баъд донишгоҳ супурдам. уже донишгоҳи Шанхайда гузашта будам. соли гузашта моҳи март буд. ва боз ҳам маркази миллии таҳсилиам супурда будам, маркази миллии таҳсилиам дохил шуда будам. ба куҷо? донишгоҳи тиҷоратии Тоҷикистон буд. чаро ягон ихтисоси дигар не махсус тиҷорат интихоб кардед? аз хурдӣ орзуи омӯхтани тиҷоратро доштам. ҳамин рӯзаи охир дар бораи бо кадом роҳҳо визаи Хитойро гирифта мешавад, ба кадом роҳ Хитой охӯрда мешавад, бисёр савол дода истодам. якум роҳи осони визаи Хитойро ба даст овардан ин
ҳамчун як донишҷӯи омада таҳсил кардан аст ва ин дуюми визаи Хитойро бо даст овардан. ин агар шумо дипломи бакалавриат дошта бошед, метавонед ки визаи корӣ карда дар ин ҷо кор ва фаъолият кунед. роҳи сеюмаш бошад, метавонанд ки ягон корхонаи хитоӣ ба шумо даъватнома равон кунад ва ба воситаи ҳамин даъватнома шумо метавонед ки ба Хитой омода кор кунед. дар Хитой ҳамин корҳое ки бисёриҳо рафта дар Россия мекунанд, дар ин ҷо кор намеравад. дар ин ҷо бояд ки шумо як ҳунаре дошта бошед ки ҳунаратон дар ҳамин Хитой камёб бошад ва ба ҳамин восита метавонед ки ба Хитой омода кор кунед. дар видеоҳои оянда ман боз ба шумо мефаҳмонам ки чӣ ҳунарҳо дар Хитой кор меравад, дар Хитой чӣ корҳо карда мешавад. ҳама инҳоро дар видеоҳои оянда мефаҳмонам. дар мавриди тиҷорати амалиятон бигӯед, яъне ҳозир ба фикрам ба кадом намуди тиҷорате машғулед? бале, ҳозир ҳамин аз Хитой ба Тоҷикистон ва Русия бор мефиристем. ина шумо кай сар кардед? Чӣ гуна ина амалӣ мекунед? ина ман ҳамин соли 2 маҳ шуд ки ба ҳамин кор машғул ҳастам. яъне кори шумо чӣ хел аст? ҳамин метавонед пурра нақл кунед? корро ҳозир мо хай нав оғоз карда ҳоли навкор ҳастам. ҳозир аз Хитой боро гирифта ба Тоҷикистон мефиристем. бори қабл оптум чӣ мефиристед ва ба кӣ мефиристед? ҳастан нафароне ки мо медонед чизе ки рост ояд гирифта роҳӣ кардан мегирем, чизе ки мардум мехоҳанд мегирем, меёбем, мефирсонем. масалан мардум ҳозир чӣ мехоҳанд? яъне шумо чӣ мегиред? Либоса? ҳозир уже сезони баҳорӣ омадагӣ, либоси баҳорӣ зимистона, тобистона уже ба ҳамин чизо талабот бисёр шуда истодааст. яъне шумо борро мегиред, аз Тоҷикистон фурӯшанда меёбед? аз Хитой мо агар донед як шаҳр ҳаст Йиву дар Хитой. ин калонтарин бозори Хитой Йиву мебошад. аз он наздики аз мо онқадар дур нест. аз ҳамон ҷо боро гирифта роҳӣ мекунем. ҳамин масъалаи додугирифт бо савдогарони Тоҷикистон чӣ хел мешавад? яъне шумо онҳоро меёбед ё ин ки онҳо шуморо меёбанд? онҳо маро меёбанд. инҳо фармоиш медиҳанд ки фалон намуд бор барои мо дар кор аст ва шумо гирифта равон бале, мегӯянд ки фалон намуд барои фалон намуд бор дар кор, мо мегирем, боро меёбем ва равон мекунем. шудааст ҳолате ки муносибатҳо нохуб шуда бошанд бо яке аз савдогарони Тоҷикистон? аз савдогарони Тоҷикистон не, ҳол нашудааст. ҳамаш дар тӯли 2 моҳ шумо ба чанд нафар бор равон кардед, агар тахминан гӯед? босигар намедонам, лекин кӯшиш карда истодем ки ҳар ҳафта бояд роҳӣ кунем. рӯзи шанбе якшанбе ман ҳамин аз рӯи план вай кардам. ҳамин ҳафта 70 кило бор сомам. ҳамаш либоса? оянда ҳаракат дам. не ҳастам аксессуари телефон. ҳамин чизам дар Хитой ёфтам мумкин аст нархи арзон. ина ба чӣ равон мекунед? ба кадом восита? ба воситаи карго. ҳамин байни давлатҳо корхонаҳое ҳаст ки боро аз як давлат гирифта ба дигар давлат мебаранд. дар чанд рӯз мерасад? ба ҳамин восита равон мекунем. акнун ин баи аниқ надорад. боре ки мо пеш равон карда будем, я ҳамроҳам 1 моҳ 10 рӯз ба рафта расид. ин боре аз ҳама бе рафтан аст. ва агар чи дар граница проблема нашавад 20-25 рӯз рафта мерасад. ҳамин кор барои шумо писанд аст ҳозир ё ин ки барои даромадаш мекунед? бале, ман аз ҳама кори писанд медиҳам. ман ҳамин аст. даромад ба ман онқадар муҳим нест. муҳим аст он ки ман вақте ки ин корро мекунам ҳаловат мегирам. душвор нест?
онқадар мушкил ҳай дар навкор бошед вале аз ҳама кор мушкил аст осон сарафсан мегирад. агар ҳамин хел ҳолатҳои ногувор шавад, айби кӣ мешавад? Кӣ пардохт мекунад? агар баъзан корхонаҳо ҳаст ки суғурта мехаранд, аз шумо суғурта мехаред, вақте ки боротон омон метед суғурта мехаред. агар суғурта харида бошед онҳо ҷудо мекунанд, агар нахарида бошед маҷбур се худкор мекунед. ҳоло ин хел ҳолатҳо дар шумо нашудааст? не ҳоло хеле наштааст. нақшаҳо чӣ хеланд? Яъне пас аз хатми донишгоҳ чӣ кор карданӣ? пас аз хатми донишгоҳ ба вазъият нигоҳ мекунем. агар ҳай коро нақш шавад башра неистем, агар нашавад Тоҷикистон рафта рамзи тиҷоратро давом мекунем. намедонам ягон мактаби махсус мекушоед барои ба бачаҳо омӯзондани ҳамон донишҳои худатон? намедонам ягон корхонаи махсуси тиҷоратӣ ки шумо яъне кори калонтар кунед? иншоаллоҳ дар нақша аст. дар нақша аст корхонае ки аз Тоҷикистон ба Хитой, аз Хитой ба Тоҷикистон бор мефиристад, дар нақша аст.